ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, шарҳи ҷинояти ҳуқуқ вайронкуниҳои содиршуда, инчунин маълумотрасонии оидаи фаъолияти милитсияи суғд ба хотири таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва риояи меъёри қонунҳои амалкунанда манзур медорем. имрӯз дар барнома тамошо кунед. боздошти 4 сокини шаҳри Панҷакент дар доираи амалиёти Кӯкнор 2021. онҳо бангдона парвариш мекарданд. кордзанӣ ба хотири рӯёндани пули қарзӣ. навраси мошиншӯй автомошинаи мизоҷро идора намуда пиёдагардро пахш кард. атрафи ин раҳаш одам биромад, одама зада сус шудем бо худнамоӣ ронандаи мерседесро ҷавобгар намуд. ҳама видеоҳо мебурад, ҳама ба нигоҳ карда сохта буровардам. амалиёти ҳавои тоза камбудиҳоро ошкор сохт. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.